Салом. Иншалло ки ҳама каса хуб ҳастед, дӯстони азизи ман. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Субҳи ҳар яки мо шумо ба хайр бошад. Субҳатон ба хайр бошад, дӯстони азиз. Раҳмат ки канали моро дастгирӣ мекунед. Чӣ хеле ки шумо дар инҷо мебинед, ман субҳона тайёр карда истодам. Субҳонаи мо имрӯз бо ширинии тут. Ман ба фикри ман ки тарҳавло мегӯянд дар худамон. Дар хонамон хай тайёр кардагӣ будем, тарҳавло ном дорад. Дар ин ҷо ман видеоро аз сараш фикр кардам ки гирён кардагӣ, аммо гирён кардагӣ набудам. Бахшиш дӯстони азиз, ман озе ба шумо мефаҳмонам ки ман чӣ хел ин субҳонаро тайёр кардам. Ана дар ин ҷо ман 2 қошуқ равғанро дар сковородка рехтам, то ин ки гарм шавад. Баъдан 2 қошуқ орд омехта кардам, тафт додам. Чӣ қадар сурх кардам гардро, ордро яъне. Баъдан 1 коса обро, 1 коса камтар об, дар дарунаш ним пиёла зиёдтарак ширинии тутро ҳамроҳ карда омехта кардам. Баъдан дар ҳами гарди бирёншуда рехтам. Ба чӣ хеле ки мебинед, ана инҷо ман мекобам то тайёр шуданаш. Вақте ки тайёр шуд, маскаро дар болояш ҳамроҳ мекунам. Бо маска беҳад бомазза мешавад таъмаш. Бе маскаам хурда мешаваду, аммо маска омехта кунӣ боз ҳам бамаззатар мешавад. Ҳозир ман ин қадар маска мепартам, омехта мекунам. Вақте ки дар яъне лаганчаи тарелкаба мебардорам, бо чизе ки дилхоҳӣ кадоме ки хоҳад бо ҳамроҳ карда мехӯрад. Ана дар ин ҷо ширинии моам тайёр шуд. Завтраки мо тайёр шуд. Ба мо иштиёи таом, ҳар касоне ки шумоам ки завтрак карда истода бошед, наҳорӣ, ба шумоам иштиёи таом хело бомазза омадааст. Ҳатман тайёр кунед, бо ҳамроҳии фарзанд, занҳои худатон, шавҳарҳои худатон наҳорӣ кунед. Акнун ман хостам ки камтар ҳавли худамонро ба шумо нишон диҳам. Дӯстони азиз, ба шумо тамошои ба фароғат. Раҳмат ба касоне ки видеои маро то охир тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Раҳмати калон. Ҳар он касоне ки дар канали мо обуна нест, ҳатман обуна шавед. Касоне ки дар канали мо обуна асту, канали моро тамошо мекунад, дастгирӣ мекунад, миннатдории худамро мерасонам. Касоне ки ҳамин хел тамошо мекунанд, миннатдории худамро мерасонам. Раҳмат ки канали маро дастгирӣ мекунед. Шумо ҳастед ки мо ҳастем, канали мо пеш меравад. Бе шумо канали мо ҳеҷ вақт пеш рафтан наметавонад. Илтимос канали моро дастгирӣ кунед, обуна шавед, лайк монед, то дигарҳо ҳам хабардор шаванд. Миннатдории худамро пешакӣ мерасонам. Ба шумо тамошои бо фароғат бозам. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед, камтар гашниш курдем ва райҳон, пудина ҳаст, боз бодиринг, баргҳои барои салат аст, ки хеле ҳастем. Бодирингро авоз мебинем.
خیر دوستان عزیزی، من در همینجا من ویدیو رو با آخر میرسانم. خداوند شما را نگهبان باشد. کانال ما رو دستگیری کردن رو فراموش نکنید. حتما لایک مانید، ابونه شوید. خیر تا ویدیوهای آینده.